Алейкум, апои ман, киртои новинка қабул кардем. Нигоҳ кунед, чӣ хеле фасона шуда. Дастошон аҳамият бидиҳед. Материалш натуралка, апои ман, материалш натуралка, апои ман, ҳамаш ручная работа, апои ман. Размершам гарани вақт шувак омагай 46 то 56, апои ман. Нигоҳ кунед, чӣ хеле фасона шувакай. Успеть кунед, апои ман, ҳамаи цветош ҳаст. Ҳозир цветош шумо нишон метам. Нигоҳ кунед, нахе сиёҳ дора, фиолетовый дора, хулоса, сир, ҳамаи цветош ҳаст, апои ман. Материалш натуралка, нархш бошад 250 сомон, апои ман. Успеть кунед, доставка тамом инҷо дорем, доставкатон мекунем, апои ман. Нигоҳ кунед, чӣ хеле фасони хушвакай. Қади дарозакай 46 то 56 размер дорад. На, марҳамат кунед, чӣ хеле хушвака. Ҳамаш ручная работа, апои ман. Ина и тигмош ахе просто обманка мехе мондагим. Фасонака. Бана, хеле киртоам дорем, апои ман. Ёш арзонтаракан, апои ман.